ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин яъне нокаут тиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз дар бораи беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони UFC ва ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк азер када чой кабута дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Хабарҳои ҷолиб дар пешанд. ҷанговари вазни ниммиёна Ҳамзат Чимаев ба суханони гуфтаи Колби Ковингтон ҷавоби худро дод. Хотиррасон мекунам ки дирӯз Колби Ковингтон муроҷиат кард ки ҷанговари чечени табор Ҳамзат арзандаи баромад дар ташкилоти UFC нест. Касоне ки суханони Колбиро гӯш накарда бошанд, метавонед аз ссилкаи дар экран пайдошуда дар омада тамошо кунед. Ҳозир боша суханони ҷавобии Ҳамзатро гӯш мекунем. Ту лаънатӣ рақами 1 ҳастӣ. гуфтушунидҳо оиди ҷанги навбатии Ҳамзат бо Нейт Диаз дар моҳи декабр рафта истодааст, аммо ба таври расмӣ ҳоло аз тарафи ташкилот эълон нашудааст. Дӯстон, агар ин муҳориба баргузор шавад, ба фикри шумо ки даст боло мешавад? Фикратонро нависед. ҷанговари дигари амрикоӣ Хорхе Масвидал дар мусоҳибаи навбатии худ хабар дод, ки ӯ омодааст бо ҷанговари бритониёӣ Леон Эдвардс набард кунад. Аммо агар ин ҷанг имконпазир набошад, ӯ метавонад кунҷи октагонро бо Колби Ковингтон тақсим кунад. Биёед суханҳои Масвидалро гӯш мекунем. Агар қарор ҳозир қабул карда мешуд, худи ҳозир ман бо Леон ҷанг мекардам. Барои он ки ман дар ҷанг бо ӯ шартнома имзо кардам. Ман омода ҳастам мисли мард рафтор кунам ва аз ҷанг бо Эдвардс даст накашидам. Аммо агар ин тар нашавад, ман бо хурсандӣ чеҳраи Колби Ковингтонро хуншор мекунам. Мехоҳам бигӯям ки дар бораи калонтарин тарсончак дар варзиши мо ва дар ҳамаи дараҷаҳо сухан меронем. Ин ҷанговар шоҳи тарсончакҳо мебошад ва аз ин сабаб худро идора карда наметавонад. Аз ин рӯ ман ӯро рӯяшро хуншор мекунам ва барои ин мукофоти калон хоҳам гирифт. Аммо дар аввал мехостам бо Леон вохӯрам, чунки бо ӯ шартнома бастаам. Аммо ҷанги мо баргузор нашуд, гуфт Масвидал. Хотиррасон мекунам ки Леон ва Хорхе бояд рӯзи 11 декабр дар турнири UFC 269 ҷанги худро баргузор мекарданд. Аммо бинобар аз сабаби ҷароҳат бардоштани Масвидал ин муҳориба баргузор намешавад. ҷанговари рейтингии вазни сабуки дивизиони UFC Рафаэл Физиев боварӣ дорад ки Ислам аллакай кореро анҷом дод ки арзандаи ҷанг барои камарбанд аст ва бо Ҷастин Гейҷи барои камарбанд муҳориба кунад. Суханҳои Рафаэл Физиев: намедонам UFC чӣ гуна пешниҳод мекунад, аммо ба фикри ман Ислам дар ҳақиқат арзандаи ҷанг барои камарбанд аст. ӯ чанд ғалабаҳои пайҳамро соҳиб шуд ва ӯ бо ҳама набард кардан омода аст. ӯ барои худ рақиб интихоб намекунад, ӯ бо ҳама ҷанг мекунад. ҳамчунин ҷанговари дар вазни ӯ қарор дошта ҳаракат мекунад барои худ рақиби хубро интихоб кунад. Хотиррасон мекунам ки серияи ғалабаҳои Ислам Махачев 9 то мебошад ва дар ҷадвали вазни сабуки UFC дар ҷои 4-ум қарор дорад. 2 рӯз пеш менеҷери ӯ Али Абдулазиз гуфт ки Ислам имконияти барои камарбанд бо Ҷастин Гейҷи ҷанг карданро дорад. Аммо гуфтушунидҳо меравад ки Ислам моҳи феврал аввал бо Бенеил Дориуш ҷанг мекунад. Дар ин бора худи Бенеил Дориуш хабар дод. Суханҳои Бенеил Дориуш: мо шояд ду ҷанговари беҳтарини вазни сабук дар ҷаҳон бошем ва мо ният дорем моҳи феврал набард кунем. Дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Фикротонро дар комментария ҳатман нависед. аллакай ба бозгашти терминатори тоҷик Фаридун Одилов 12 рӯзи дигар мондааст ва терминатори тоҷик ба таври ҷиддӣ машқу тамрин карда истодааст. Фаридун дар саҳифаи расмии инстаграми худ ана ҳамин наворо пешкаш карда чунин нависонд: дастҳоро омода карда истодаем. Омодагӣ дар сатҳи олӣ. Хотиррасон мекунам ки Фаридун Одилов рӯзи 10 декабр дар шаҳри Москва бар зидди ҷанговари канадагӣ Энок Торрес бо лақаби Тореодор дар карди асосӣ мубориза мебарад. Ба Фаридун Одилов омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшона орзумандам. Агар ғалабаи навбатии Фаридуна хоҳӣ, пас дар комментария Фаридун ба пеш нависон. Хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони ММА. Барои меҳнатҳои моро дастгирӣ кардан, мо аз шумо танҳо лайк мондану комментария навистанро талаб мекунем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва доимо бо шабакаи нокаут тиҷӣ бошед, чунки ҳама рӯза хабарҳои ҷолибро мо пешкаши шумо мегардонем. То видеоролики навбатӣ, хайр.